салом алайкум бародаро, хуш омадед бар канали Умар Фермер. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Хуросон дӯстони азиз бениҳоят мол-моли базеб мана марҳамат ғуноҷини дуюм гусолааш дӯстони азиз мана гусолааш буқачаак бениҳоят фасон дорад дӯстони азиз бениҳоят буқачаакш базебай гова нигоҳ кунед бародаро, халтасинааш тамошо кунед дӯстони азиз бениҳоят халтасинаи хуб дорад мана дӯстони азиз чочпари мола тамошо кун бениҳоят моли соза дӯстони азиз бениҳоят мол базеб бародар касе гово мехаре иншоалло раҳмат медод дӯстони азиз бениҳоят мол фасонай мана халтасинаи сафед дӯстони азиз бениҳоят моли базебай мана хои девакай мана мусолак дӯстони азиз ҳозир як бор бародаро мекашем гашту гузори гово тамошо мекунед хои дева хушрӯяк аҳамият бед дӯстони азиз моли фасонай мана моли паҳмаки базеб мана дӯстони азиз гашту гузори гово як бор тамошо мекунем мана халтасинакуш мана дӯстони азиз бениҳоят моли фасонай мана халтасинаш тамошо кун мана хои дави говай дӯстон бекамутиай мол мана гарантиш дӯстони азиз 100% аҳлишта саломатишта ҷавоб мегӯяд дӯстони азиз бениҳоят моли базебай шири хубам дорад дӯстони азиз дӯстони азиз анако як бор дандоноша кушода нишонтон метиҳем бародаро хушрӯяк аҳамият диҳед бениҳоят моли ёшад мана дӯстони азиз дандонош мана бародаро мана масъалаи дандонош бениҳоят моли фасонакай дандонош белай дӯстони азиз мана дуюм гусола шаяд дӯстони азиз бо фикрҳои худтона дар комментария нависед дӯстон мана пистонша тамошо кун дӯстони азиз халтасинаш бениҳоят фасонай мана чочпари бениҳоят хуб дорад дӯстони азиз пистонаш ба дараҷашай дӯстон мана хои давякай гусолакша нигоҳ кунед дӯстон буқачааки базеб мана дӯстони азиз ҳозир як бор гусолаша улум карда чочоша ҷӯшида дӯстони азиз кор кардани чочоша фаромадани шира дӯстони азиз ҳамаша қои дави нишонтон метиҳем хушрӯяк аҳамият диҳед мана дӯстони азиз гусолакша нигоҳ кунед буқачаак улум кардеса қои давиай масалан аҳлай гов дӯстони азиз бениҳоят буқачааки базебай дӯстони азиз мана 20 рӯзаи гусолаш дӯстони азиз мана буқачаак хои давиай мана сона ҷӯшида чӣ мекунед дӯстони азиз улум кардеса оли як бор кашида чочошам қои дави нишонтон метиҳем мана дӯстони азиз осонҷӯшиам тамошо кунед як гудак ҷӯшидесааша бародаро мана кор карданаш якум дуюмуш ина сеюм чорум фарангиёш ҳам бушмистагонахлео хои дави мол озод истодагиай дӯстони азиз мана марҳамат тамошо кун ягон кас гово қапидагӣ нестай озод истодагиай дӯстони азиз мана марҳамат тамошо кунед хай гудак ҳамин қамеҷоша дӯстони азиз мана марҳамат тамошо кунед мол ба дараҷаи аҳлай дӯстони азиз думша намеҷмона мана фақат бародарони ҷон фақат харидорӣ кунед занг бизанед успед кунед бениҳоят моли базебай мана дӯстони азиз масъалаи ширш бародаро шири хубам дорад дӯстони азиз мана ширш ғавсай мана хои давякай бениҳоят моли аҳлай дӯстони азиз марҳамат тамошо кунед мегзарем бародаро дар қисми асосии мол бародаро нархшта бародаро нархи мол 16,5 сомон бародаро бениҳоят моли базебай бениҳоят аҳлай дӯстони азиз даставка ройгон дар номерои 904 44 13 46 занг базанед дӯстони азиз даставка дора камтар муомила дора бениҳоят моли базеб дӯстони азиз хайр бод то наворои дигар.